Assalomu alaykum bachako, doktorako. Chxel ki mebined dar ro'y ekrani shuma bozi GTA. Marhamat ba huzur nishasta tomosha kunid. Do'ston, shuma agar xohiyat ki videoha dar hamin surat davom гирад, tugmachaи лайкро зер кунед ва ба дӯстонатон поделитсия кунед. вақте ки Томи дар кӯча сайру гашт мекард, як политсиячӣ барои дастгир кардан бисёр таъқиб кард. аз ҳамин саб зада кушт ва пистолеташа гирифт ва омада як кӯчагузара ҳам кушт. сабаби куштани кӯчагузар ин кӯчагузар политсияхонаҳо рафта Томиро мехӯршида буд. Томи дар кӯча як мошина дуздид ва ба тарафи хонаи адвокат роҳ гирифт. тезтар рафтанаш дар кор сабабаш ин ки дар кӯча политсияҳо таъқиб кардани сар карданд. ҷо пеш аз ба дасти политсия вотидан ба хонаи адвокат рафтанаш дар кор. хайр ба раҳи наздиктар меравем. Томи давай бистре тезтар рафта ба хонаи мистер Розенберг барем. ҳайкай мошиная, ҳайкай Томи. Хона мистер Розенбергам расидем. секин тара мошина фурдома, сека хону мистер Розенберг мебарем. чхел ки мебин то мистер Розенберг хубаш бурдаги будааст, дара сахт пуштун талха кафшид ва супориши ин дафъа тарсондани қасамхӯрҳо будааст. короче гап бита қасамхӯр буд, ҳардиша тарсондан дар кор будааст, чунки вайҳо ваъда дада дар ваъдаш наистод. ана акин Томи рафта метарсонад. ай бля, дана инҷанда як каса мошина зада кушт. Томи бошад оҳиста оҳиста давида секин рафта мошина сувор мешад. не мошин намешад. биё на ҳами скутерчаката мерем. фикр дар харита мебинем. наздикша брафсин то рафтеш қасам кирба. ана раста омад пеш қасам кирба. ин якта занака гавзанакаш дудааст. почкаш ба андохт Томи, аммо ин мутази гирехт. камаз омада зад мошина қасам кира. акин рафта мо лах бекунем мошина қасам кира. зан Томи мошинава, зан мошинаша дараша шикан, зан. политсия якҷо пайдо шуд. политсия зада кӯш ҳозир ҳама милисия раста меду. зан милисия, зан андоза кӯш милисия. мошина қасам кира фурдова парто. молодец, қасам кира тарса гирехта рафт. анакин секин вазъияти кӯчая дида мебироиму дигим қасам кира меёвем. короче гап ин мошин ба сур мешин. политсияҳо бисёр шуда омасоз то рафт. тезтар рафта дигим қасам кира ёфтам дар кор. политсия раҳ надосоз, аммо мо давай Томи бистре тезтар мошина ҳайкен. опа давая. короче мошина янҷа ҳова рискан дар кор қавати дарахт ба. ана ҳаминҷа дарахт секин дар вада рискада. тезтар давда мерем. қасам хира ҳаромия димашан тарсонем ки политсия андохсоз дав тезтар. на мошина қасам хир намед. проклятие ҳароми мошинаша зада мешканем. Томи давай зан шикан айнакаш ба зан бо зан. ин дид ва моя дида тарса гирехта брафт. ва ин супориша мо ба таври бениҳоят аъло иҷро кардем. ва секин омада мошина қасамхӯр ба сор мешиму. секин задни период кадест дода секин ҳайкада фирдома ба хона рафта дам мегирем. имрӯза кор ба ҳамин тамом. хайр бистор.
дӯстон боз нагуфта намонад, ба канали мо обуна шавед ва дар паст ба комментария фикраҳотонро нависед.